Салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Фара Шоу. Бале, номи канала иваз кардам ва аз ин пас ҳаракат мекунам ки зуд наворҳои нав ва ҷолиб барои шумо нашр кунам. Дар ин навори мазкур бошад, гап мезанем дар бораи метро дар Душанбе. Таҳлил карда мебинем ки то чӣ дараҷа метро дар Душанбе имрӯзҳо лозим аст ё лозим нест. Рафтем. шаҳри дилораи Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистони азиз, шаҳри калонтарин ва сераҳолитарини Тоҷикистон, яке аз шаҳрҳои зеботарин ва тозатарин дар Осиёи Миёна ва ҷаҳон. Масоҳаташ 203 километри квадратӣ, аҳолияш 1 миллиону 202 ҳазор нафар. шаҳри Душанбе аз 4 ноҳияи шаҳрӣ иборат аст. Инҳо: ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Сино, ноҳияи Шоҳмансур ва ноҳияи Фирдавсӣ. аз соли 1925 инҷониб расман мақоми шаҳрро дорост. аввалин маротиба номи қишлоқи Душанбе, ки дар он ҷо рӯзҳои душанбе бозор ташкил карда мешуд, соли 1676 дар ҳуҷҷатҳо сабт шудааст. он сол аҳолии қишлоқи Душанбе 8000 нафарро ташкил медод. албатта пештар ҳам дар ин ҷо шаҳру шаҳракҳои қадима вуҷуд доштанд. масалан, дар асрҳои 3-4 пеш аз милод, дар давраи империяи Кушониён, дар ин ҳудуд шаҳри калони тараққикардае вуҷуд дошт. аз соли 1924 то 1929 номи расмии шаҳр Душанбе буд. 16 октябри соли 1929 номашро ба Сталинобод иваз карданд, вале 10 ноябри соли 1961 номи шаҳрро боз Душанбе гузоштанд. аввалин роҳи оҳан дар шаҳри Душанбе соли 1929 сохта ба истифода дода шуд, ки он роҳи оҳан бо шаҳри Тошкент ва Москав пайваст шуда буд. соли 1933 аввалин истгоҳи гармӣ барқдиҳӣ, яъне аввалин ТЭС дар шаҳри Душанбе ба истифода дода шуда буд. баъдан солҳои 1940-1950 аввалин заводҳои саноатии гуногун, аз он ҷумла саноати вазбин, сохта ба истифода дода шуданд. аввалин троллейбусҳо дар шаҳри Душанбе соли 1955 ба истифода дода шуданд. айни ҳол дар шаҳри Душанбе чунин нақлиётҳои ҷамъиятӣ ба монанди автобусҳо, троллейбусҳо, маршруткаҳо ва таксиҳо амал мекунанд ва айни ҳол нархи роҳгиро барои як маршрут дар ин нақлиётҳои ҷамъиятӣ 2-2.5 сомонро ташкил медиҳад. дар таксиҳо бошад вобаста ба роҳи тайшуда, яъне километраж. 3 километри аввал 10 сомонӣ, баъдан сари ҳар 1 километр 2.5 сомонӣ. дар маршрутка ё автобусу троллейбус рафтан албатта арзонтар аст, вале роҳ вақти зиёдро мегирад. таксӣ бошад тезтар мебарад, вале на ҳама пули бо таксӣ рафтанро доранд. ва савол ба миён меояд, ки оё сохтани метро дар шаҳри Душанбе айни ҳол лозим ҳаст ё нест ва то чӣ дараҷа ин метро аз ҷиҳати иқтисодӣ ва иҷтимоӣ қаноаткунанда хоҳад буд. биёед сараввал худи чӣ будани метроро дида мебароем ва баъдан ин масъаларо таҳлил мекунем. метро ва ё метрополитен ин як намуди нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашонӣ аст, ки тариқи роҳи оҳан бо поезд, локомотив ва вагонҳо ҳаракат мекунад ва аз истгоҳҳо иборат аст. суръати ҳаракаташ 50-80 км/соат. метро се намуд мешавад: зеризаминӣ, рӯизаминӣ ва болои заминӣ. намуди аз ҳама маъмул ва шинохтааш ин метрои зеризаминӣ мебошад, ки ба ғайр аз мусофиркашонӣ боз дар вақти ҷангҳо функсияи паноҳгоҳро, яъне бомбаубежищаро дорад. аввалин метро дар ҷаҳон соли 1863 дар шаҳри Лондони Британияи Кабир сохта шуда буд, ки он солҳои аввал танҳо барои боркашонӣ истифода мешуд, на мусофиркашонӣ. баъдан ба мусофиркашонӣ низ оғоз кард. метрои дарозтарин дар дунё имрӯзҳо ин метрои шаҳри Шанхайи Хитой мебошад, ки дарозии шохаҳои ин метро дар умум 743 километрро дар бар мегирад. аз ҳама кӯтоҳтарин метро бошад, ин метрои шаҳри Маракайбои давлати Венесуэла мебошад, ки дарозиаш ҳамагӣ 6.5 километр аст. вале ин метрои кӯтоҳтарин метрои намуди болоизаминӣ аст, на зеризаминӣ. сохтани метрои зеризаминӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ гаронтар ва аз ҷиҳати техникӣ низ мушкилтар нисбати дигар намуди метроҳо аст. барои ҳамин сохтани метрои кӯтоҳи зеризаминӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва техникӣ қаноаткунанда нест. дар Осиёи Марказӣ танҳо дар Қазоқистон ва Ӯзбекистон метро вуҷуд дорад. барои чӣ дар замони шӯравӣ дар Душанбе низ метро насохтанд?
барои он ки ҳам масоҳати шаҳр майда буд ва ҳам аҳолияш кам буд. Вале ҳоло аҳолии шаҳри Душанбе чӣ хеле ки гуфтем 1,202,000 нафар ва масоҳаташ 203 километри квадратӣ мебошад ва аз як гӯшаи шаҳр ба дигар гӯшааш рафтан дар маршрутка ё автобусҳо вақти зиёдро мегирад. Масалан, аз истгоҳи Гипрозем ва яъни Гарадок то бозори Меҳргон бо маршрути 2 тақрибан 1 соат вақтро мегирад роҳ. Вале бо арзиши ҳамагӣ 2.5 сомонӣ. Агар саросима набошеду буҷети кам дошта бошед, ин варианти хуб аст. Вале агар саросима бошеду маҷбур шуда ба таксӣ равед, раҳкиро тақрибан 45-50 сомон мешавад бо таксӣ. Албатта бо метро ин роҳ ҳам тезтар ва ҳам арзонтар нисбати таксӣ мешавад. Вале сохтмони метро хеле гаронарзиш аст. Барои сохтани 1 километр метрои зеризаминӣ бо як хат, яъне ду туннели параллел бо ҳам, яктоаш барои рафтан, дигараш барои баргаштан, $67 миллион харҷ мешавад. Яъне барои сохтани як хати метро бо ду туннели параллелӣ дарозиаш 15 километр тақрибан $1 миллиарду 12 миллион лозим мешавад. Сохтмони метрои рӯизаминӣ бошад, қариб 1 баробар арзонтар мешавад. Яъне барои 1 километр хати ду туннела тақрибан $35 миллион лозим ва барои 15 километр хати метрои рӯизаминии ду туннела бошад тақрибан $510 миллион лозим хоҳад шуд. Яъне ин танҳо барои як хати метро, яъне як линия. Дар Душанбе тақрибан 3-4 линия метро лозим мешавад дар оянда. Ва ин маблағҳоро ба 3-4 зарб зада буҷети умумии сохтмони 3-4 хаттаи метроро муайян мекунем. ин миллиардҳо доллар мешавад. Агар Тоҷикистон чунин буҷети зиёдатӣ медошт, пеш аз ҳама геси роғунро месохт, чунки ин гез барои кишвари мо аҳамияти стратегӣ дорад. Агар дар Душанбе дар ояндаи наздик метро бунёд ҳам шавад, нархи роҳгиро дар ин метро дар як хат, яъне як линия, тақрибан 3-4 сомониро дар бар хоҳад гирифт, чунки дар метрои Тошкент нархи роҳгиро баробар ба 1.5-2 сомонии мо аст. Дар Москав бошад тақрибан 8-10 сомонӣ. имрӯзҳо дар соҳаи мусофиркашонии шаҳри Душанбе нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашонӣ ба монанди троллейбусу автобусҳо, маршруткаҳо ва таксиҳо талаботи мусофиронро қаноат мекунанд. Чунки шумораи мусофирони шаҳр ҳоло на он қадар зиёд аст, вале дер ё зуд дар оянда шумораашон зиёд мешавад ва ин намуди нақлиётҳо низ зиёд мешаванд ва дар роҳҳои мошингард танбаҳо, яъне пробкаҳои дарозро хоҳанд сохт, агар метро набошад. бо назардошти он ки аҳолии Тоҷикистон ва шаҳри Душанбе бо суръати баланд зиёд шуда истодааст, дар ояндаи наздик метро дар Душанбе зарур мешавад, тақрибан 15-20 сол пас, ва ба фикри ман харитаи хатҳои метрои Душанбе тахминан чунин хоҳад буд. хати якум аз ҷанубу ғарби пойтахт, яъне аз Гулбута то шимолу шарқи пойтахт, яъне то бозори Кушониён. дар ин хат, яъне линия, тақрибан 15-20 истгоҳ, яъне стансия ва дарозии ин хати метро 22 километр хоҳад буд. хати дуюм аз шимолу ғарби пойтахт, яъне аз тарафҳои 103-102 Қазоқон то ҷанубу шарқи пойтахт, яъне то тарафи аэропорту роҳи 9 километр. дар ин хати метро тақрибан 10 то истгоҳ ва дарозии ин хат 16 километр хоҳад буд. хати сеюм даврашакли марказӣ ки дар қисмати марказии шаҳр амал хоҳад кард ва аз тақрибан 11 истгоҳ иборат буда, дарозии ин хат тақрибан 20 километр хоҳад буд. албатта ман мутахассиси соҳаи сохтмони метро нестам ва ин таҳлили тахминии ман бо назардошти фаҳмиш ва тавоноии худи ман аст. вале ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки чунин наворҳо барои кушодани чашми ҷавонони мо оиди ин ё он масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, ҷамъиятӣ, шаҳрдорӣ ва бедор кардани қобилиятҳои инженерӣ ва ихтироотии ҷавонон муҳим аст. мақсади ман аз сохтани чунин наворҳо дар он аст ки халқи мо, ҷавонони мо ягон чизи нави лозимаро аз худ кунанд, ҳамаҷиҳата рушд кунанд ва ниҳоят кишвари мо низ яке аз кишварҳои тараққикардаи дунё шавад. масалан, олимону ихтироъкорон ва инженерони тоҷик низ бисёр шавад ва бо маблағгузорони дохиливу хориҷӣ мо худамон роҳҳои мошингард, роҳҳои оҳан, туннелу гэсҳо ва дигар иншоотҳои бузурги муҳимро
мо худамон барои худ созем, чунки мо низ мисли мутахассисони хориҷӣ ки даъват мекунем одамем. Ду даст, ду пой, ду чашм дорем ва метавонем. Фақат хоҳиш, талош ва ҳаракат кардан лозим. Агар ягон идеяи монанд ба ҳамин барои сохтани навори навбатӣ дошта бошед, дар комментарӣ нависед. Ман ҳаракат мекунам ки навор созам. Кадом соҳа, кадом мавзӯъ ба шумо бештар писанд аст, нависед. бо ҳамин навори мазкур ба охир мерасад. Ташаккур барои таваҷҷӯҳ. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайку коммент гузоред. Хайр, то навори дигар.